ассалому алайкум ба кулли шербачаҳои ғарибои тоҷик. Ҳама иҷа бародару хати омадагием шерои нар карочи парк митиноад. Ба ҳамин канали мо обуна сакнем подписат чара ҳатман фаромӯш накунед шерои нар. Имина шерои нари ғиринг подписат чара имина шерои нари ғиринг ай тараф ванҷой ай парои гар. Вай тараф шери нару надишанбе шаҳр карочи. Бачаҳко ҳамин рӯзи 31 июн аст. бохтарам хотиррасон ка. Бачаҳкои бохтарам хотиррасон мекунем. Шерои нари гулобу бохтар. Подписат зара фаромӯш накунед. Лайк, комментарий бинависед барои шербачаҳо. Шери нар следующий видос бо ба гуфти шумо мешавад. Шери нари рӯз 31 июл ай карочи. Иҷа офиса карочи дору задагиан шерои нар ҳамиҷа да мегӯем ки парк бо даҳои тоза буда ҳамиҷа да як шава рӯз кунем шери нар иҷа бепул буда ҳама чизо ҷои хоб буд. иҷа бародарон хай наберем хай майда шерои нар тамошо кунем. бо шумо ҳастам макс тиҷи хайратон харидои кар. Мустафо бро. шерои нари нами хеле ҷотон метан бо як шери нари дига як қафо ҳам хеҳои медарода шерои нар. Габза фед? Шери нари ванҷ ҷоаҷада. Ванҷ, габза Великобритания. Фаридун, аба ча габза? ай ҷамоати деҳоти обигарм сухани табрикотӣ. ака иҷа миллатпарастӣ нест, иҷа бародария. донишгоҳи миллӣ дар шӯъбаи рӯзноманигор ба ҳайси дизайнер фаъолият кардааст. Дизайнер, экспедитор, водител. дизайнери мерседес ҳами мардак ихтироъ кардаги ай бачаҳко. шаҳри ғурунг дар Фаридун, да бра великча да биши. Оно великча да бар биши. Мустафо, да то бра биши велигайка. Я видосет кунем. видоси мо шерои нар барои ҳама мардуми кулли ғарибои тоҷик аст шерои нар. ин барои ғарибои киш интерес не дар территория митино шери нар дар раҳ рӯ мемонӣ дар ҳамҷа 24 соат шерои нар ба алисаи бепирус шерои нар баъд страховой полис дар дуруи ҳаминҷа бачо ин шайтонӣ нест дар комментари адресора мемонем шерои нар кадоме метавона биям муроҷиат кунад. Силкаи тай видео да мемонем чия адресора иншоалло ме ҳамиҷа фақат читона мегире страховой полисона Москва патени Москва кадоме дошта боша страховой полисша мегира ройгон табобат 1 соат массаж бесплатна. бачаҳко рӯзои панҷшанбе ҷумъа шанбе зали бокс бесплатна бачаҳко кадоме метавона дар бари балниса бачо и агон касам фребауну мекунем агон касам чини мекунем дар айн парки митино бачо. лайк моне подписаться куне комментарий бинависед ин видеора ва иншоалло видеои дигар хотиррасон мекунем. не ака мо ба 1xbet кор надорем. мо ака 1xbet мора ягом чӣ намекунам мо безорем ҳамо 1xbet. бачаҳко мо агар бовар накунед наздикиам ба алиса мерем ҳама чира бачаҳко шуморо ишон метем бо айдихтарако дар оҷа ҳаста ҳама чишам пурсупос мекунем ҳамин аниқаюне бачаҳко бо бовар моро дар комментари агон ахурат пахурат нависем барои имина шумо мерем ҳамҷоро шуморо ишон метем шерои нар. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.